тамошобинони гиромӣ, барои ҳар яки мо аз таърихи пурғановати халқамон маълум аст ки мардуми зебопараст ва тамаддунсозамон дар рӯзгори худ сангҳои қиматбаҳо ва ороишоти аз сарватҳои зеризаминӣ сохташударо васеъ истифода мебурданд, ки намунаи чунин минералҳо дар осорхонаи миллӣ ба намоиш гузошта шуданд. Яке аз чунин минералҳо лоҷувард ба ҳисоб меравад. лоҷвард санги нимқиматбаҳо буда аз замонҳои қадим диққати оламиёнро ба худ ҷалб мекард. дар замонҳои қадим аз лоҷвард зарфҳои нафис метарошиданд, инчунин онро дар лавҳакорӣ низ истифода мебурданд. лоҷвард гарчанде ки минерали шаффоф нест, он бо ранги кабуди осмонӣ ва нафши худ дилро ба тасхир меовард. аз лоҷвард инчунин дастмона, шиша, тасбеҳ ва мурра месохтанд. лоҷвардро бо забони илмӣ лазурит меноманд ва ба он ба сангҳои ороишии дараҷаи якум дохил мешавад. тамошобинони гиромӣ, агар шумо хоҳед оид ба канданиҳои фоиданок, сангҳои қиматбаҳо ва нимқиматбаҳо ва мин ҷумла оиди лоҷвард маълумоти пурра дастрас намоед, пас марҳабо ба осорхонаи миллӣ.